Ҳамада салому алайкум бародарои азиз, хуш омадем ба канали Мошин Савдо. Дар ин рӯза навор якчанд мошинои фурӯшии арзон дорем. Навора бо диққат то охират тамошо кунед, дастгирии моро фаромӯш накунед. Шахсоне ки якум бор дар канали мо меҳмонанд, ҳатман обуна шавед ва бародарое ки мехоҳанд аз нархҳои мошинҳои мехостаашон хабардор шаванд, дар зери видео дар комментария нависен ва мо боша дар навори оянда кӯшиш мекунем ки пешкаши шумо кунем. ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Курс бошад 1000 рубл 149 сомони тоҷикӣ рафтем. Якум мошини фурӯшӣ Mercedes-Benz K-Class, соли барориш 1995, дар кузуфи седан, рангаш боша кабуд, объем мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка передача механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора гуфтаед. 1 сола ҳуҷҷат дора, лук дора, фавран фурӯхта мешавад. Мошин боша қарор дора дар шаҳри Душанбе, нақша боша мега соҳибаш 25 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 167 000 рубл. марҳамат шахсони харидор, ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯшӣ Daewoo Nexi, соли барориш 1995, дар кузуфи седан, рангаш боша серебристӣ, объем мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора гуфта фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дора дар шаҳри Душанбе, нақша боша гуфтестай 15 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 100 000 рубл. харидор яъне боша савдо карда мешавад. марҳамат бародаро, шахсони мошинхар, ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯшӣ ВАЗ-2115, соли барориш 2004, дар кузуфи седан, рангаш боша сиёҳ, объем мотор боша 1.5, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега соҳибаш як дастгаштагиай газодидагӣ нестай. мошин фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар ноҳияи Турсунзода, нақша боша мега 16 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 107 000 рубл. марҳамат шахсони мошинхар, ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. чорум мошини фурӯшӣ Daewoo Nexi, соли барориш 2011, дар кузуфи седан, рангаш боша сиёҳ, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора фавран фурӯхта мешавад. мошин гуфтаи задагӣ надора, срочна сум дар кора, фавран мефурӯшем. мошин боша қарор дора дар шаҳри Душанбе, нақша боша мега 27 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 181 000 рубл. марҳамат шахсони харидор, ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед. мегзарем ба эълони панҷум. як хонаи фурӯшӣ дорем бародаро. хона қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар деҳаи Тангаӣ, дар наздикии мактаби 19, наздикии масҷид, балниса, бозорча, ҳама чиз дар наздикии хона ҳастай. обу свет хона дора. ремонти хона миёна будай, фавран фурӯхта мешавад. нақша боша мега 23 000 доллар. марҳамат касе ки хона харай дар шаҳри Ваҳдат, ин рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби хона дарёфт кунед. шашум мошини фурӯшӣ Opel Vectra A, соли барориш 1990, дар кузуфи седан, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега соҳибаш. ду баллони нав дора, мотор хадавоиш 100%, чашкиёш гуфтаи варид надора, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дора дар ноҳияи Фархор, нақша боша мега 9 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 6 000 рубл. марҳамат шахсони харидор, ин рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед.
мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ ВАЗ 21 10 соли барориш 2006 дар кузуфи седан, рангаш бошад сабз, абъём мотор бошад 1.6, сӯзишворӣ бошад бензини холӣ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, 4 баллони нав дорад, магнитофон, колонка, самвуфер, ҳама чи дар дурунш ҳастай мега, фавран фурӯхта мешавад. мошин бошад қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша бошад мега соҳибаш 14 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 93 000 рубл. марҳамат шахсони харидор нархи охир шавифта занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ ВАЗ 21099 соли барориш 2001 дар кузуфи седан, абъём мотор бошад 1.6, сӯзишворӣ бошад бензин, газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, гуфтай фақат камбудиш ҳамия ки капотуш болош камтар краскаш гуфта як хестагиай дига ҳама ҷур соатвори кор мекунад, фавран фурӯхта мешавад. мошин бошад қарор дорад дар ноҳияи Данғара, нархша боша мега соҳибаш 11 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 73 000 рубл. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони наҳум ГАЗ 3507 фурӯшӣ соли барориш 1990 қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мошин тенҷае гуфта ягон дард надорад, кузуф рама, мотор, радиатор гуфта 200%, об аз 80 зиёд гуфта намешавад, мотор навай, хулас зурай мошин ягон ҷои рамаш гуфтаги ҷумидагӣ нестай, фавран фурӯхта мешавад. нархша боша гуфта 28500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 191 000 рубл. харидор яъне боша савдо кардан мешавад. марҳамат шахсони харидор, рақамҳо дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. даҳум мошини фурӯшӣ ВАЗ 21099 соли барориш 2003 дар кузуфи седан, рангаш бошад серебристӣ, абъём мотор бошад 1.6, сӯзишворӣ бошад бензини холӣ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. мошин бошад қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, нархша бошад мега соҳибаш 13 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 87 000 рубл. харидор яъне бошад савдо кардан мешавад. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ ВАЗ 21099 соли барориш 2004 дар кузуфи седан, рангаш бошад серебристӣ, абъём мотор бошад 1.5, сӯзишворӣ бошад бензин, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, моторш инжектора фавран фурӯхта мешавад. мошин бошад қарор дорад дар ноҳияи Фархор, нархша боша мега 6500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 43 000 рубл. харидор яъне боша савдо кардан мешавад. марҳамат шахсони харидор, рақамҳо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ ВАЗ 21 10 соли барориш 2001 дар кузуфи седан, рангаш бошад сиёҳ, абъём мотор бошад 1.5, сӯзишворӣ бошад бензини холӣ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мега мотор 1.5 16 инжекторай, модулш гуфтай камтар дуд мекунад, дига ҷош созай, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша боша мега 7200 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 48 000 рубл. нархи охирша мега ягон майда арзон намешавад. марҳамат шахсони харидор, рақамҳо дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ Nissan Maxima соли барориш 1996 дар кузуфи седан, рангаш бошад сафед, абъём мотор бошад D, сӯзишворӣ бошад бензини холӣ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. мошин бошад қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша бошад мега соҳибаш 15 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 100 000 рубл. шахсони харидор, ина рақамҳо дар рӯи экрани шумо, марҳамат занг занед, гуфтай харидори аниқ боша савдо кардан мешавад. марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар.
مگذاریم به 14 ماشین فروشی اوپل استرا اف سالی بارورش 1990 در کوزوفی хетчбек авио мотор боша 1.6 сӯзишворӣ боша бензин газ коробка передача механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад 6 моҳи дига ҳуҷҷат дорад фавран фурӯхта мешавад мошин боша қарор дорад дар ноҳияи файзобод нарша боша мега 18 000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 121 000 рубл марҳамат шахсони харидор вайбер ватсап имо ҳама чӣ дорам метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз хидди соҳиби мошин дарёфт кунед ва имрӯза наворҳои мо ба анҷом мерасад дастгирии моро фаромӯш накунед мо 2-3 рӯз пас эълонҳои нав ба нави мошинҳои фурӯшӣ дорем то навори оянда худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад хайр.